Бисмиллаҳир-роҳманир-роҳим. Пайғамбари акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуданд: ма мин набийин баъатаҳу Аллоҳу фи умматин қабли илла кана лаҳу мин умматиҳи ҳаввариюна ва асҳабу яъхудуна бисуннатиҳи ва яқтадуна биамриҳи сумма иннаҳа тахлуфу мин баъдиҳим хулуфун яқулуна ма ла яфъалун ва яфъалуна ма ла юъмарун фаман ҷаҳадаҳум биядиҳи фаҳува муъмин ва ман ҷаҳадаҳум билисаниҳи фаҳува муъмин ва ман ҷаҳадаҳум биқалбиҳи фаҳува муъмин ва лайса вароъа залика минал имани ҳаббату хардал. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам дар ин ҳадис фармуданд: ҳар пайғамбаре ки Аллоҳ фиристод бар умматуш аз уммати ҳамун пайғамбар асҳоб, яъне ёроне бар он пайғамбар қарор дод ва наздиконе ки ба гуфти он пайғамбар амал мекарданд, ба суннати он пайғамбар амал мекарданд, пайравии суннатша мекарданд. Ва баъди онҳо мега қавме омаданд ки он суханере ки мегӯянд худшон амал намекунанд ва амал мекунанд, анҷом медиҳанд корҳоеро ки аз ҷониби Аллоҳ, аз ҷониби пайғамбар амр нашиданд. Ва ҳамун хел инсонҳоро мега ҳар кас ки ба дастуш ман куна, яъне корҳои мункарота, корҳое ки Аллоҳ ман кардаи, пайғамбар ман кардаи, онҳо анҷом медиҳанд. Касе ки онҳоро ба дастуш ман куна, ӯ муъмин аст. Касе ки ба забонуш ман куна, яъне бигӯяд ҳамин корро анҷом надиҳ, муъмин аст. ва ҳар инсоне ки қудрат надошта боша, ақаллан ба дилуш, ба қалбуш бад бина, ӯ инсон муъмин аст. Агар инсоне ки ба дастуш ман карда натона, ба забонуш ман карда натона, ба дилуш бад набина, пас мега маълум меша ки дар дили ӯ инсон зарраи донаи хардал, яъне хардал як гӯя аст ки донаш бисёр хурд аст, яъне ба қадри ҳамун донаи хардал дар ҳамун қалби ҳамун инсон чӣ нест? Имон вуҷуд надорад. Саллаллоҳу ала хайри халқи Муҳаммад ва алиҳи ва саҳбиҳи аҷмаин.